салому алейкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Ман аз як тӯй омада истодам. хеле вақт шуд ки дар ҳамин масъала навор карданӣ будам. баъзан вақт мехостам ки накунам, бозам маҷбурам шудам ки навор карда бошам. агар ҳамин навори ман ягон ҷои ноҷоизӣ дошта бошад, ҳатман гӯито ман ҳамин наворро удалит мекунам. неки илтимос мана дуруст фаҳметон. шафтолӯи гап ҳамин аст ки ҳамин дар масъалаи ҳамхобагиҳои арӯсу домоди нав дар хонадони ҷӯраҳои домод баъд аз тӯй суханҳо меравад. азизои дил, ҳамин ман ҳайрон мешавам. аввалан алам мекунад, баъдан ҳайрон мешавам, баъдан чӣ хел кара гап зидна рости гап намедонам. неки ёд метиҳанд. мақсади гап ҳамин ки дар масъалаи корҳои маҳрамонаи арӯсу домод барои домод группаво ёд метиҳанд. мефаҳмед шумо? якумаш ин ки асри 21 ҳама худаш медонад чӣ кор кардана. дуюмаш ин ки ҳамун домодои муҳтарам ҳаме бахшетону ҳамун ҷӯраҳотона гӯед ки бародар даи масъалаҳо чаққанаш ҳама худам нағз медонам. охир вай як чизҳои элементарне ки нақл кардаву ёд додаву гуфта истодан дар он ҷо кӯдакҳо дар кор шавад. боз баъзе духтарчаҳо ҳастанд ки дар ҳамун хонадон ки нишастагӣ ҳастанд, боз даст пеши бар раҳматгӯён дорад. охи ман дилам ки гӯям ки охи фаросатат хуш шавад туя. охи ҳамун ҷӯре тегӯ манаҳаша гирад, худат медонистагисти. охи надониям як қоиди фаҳмондан як дар алоҳидагӣ будагист, як дар танҳоӣ будагист, як шахс мефаҳмондагист. наход ки ҳамин миёнагир кардаю баъд ҳаҳа карда гуфтаю хандидаю дар масъалаи охир пагоҳ боиси масхара шудан мешавед. ҳамун ҷо агар ягон нафар бошад ки оҳистакак навор кардаву вориди интернет кунад, шарманди як оламам не ду олам мешавад. охи чӣ дар корам ин чизо? илтимос азизои дил, ман аз дилсӯзема гуфта истодам. бо нагӯед ки да ман кордор шудӣ. ҳамун шахсое ки кора чӣ мегӯям, ман барои шумо ин гапа нагуфтам. равед нақл кунед, ба якдигар гӯед, хандед, ҳаҳа кара шинед. фақат ба он шахсое ки аз ҳамин чиз бехабар буданд ки метавонанд ки боиси масхараи мардум шаванд, метавонанд ки бо ҳамин амалашон дар сомонаҳои интернет ҷой гирифта бошанду як умр ҳамин пардаи шармандагӣ аз рӯяшон канда нашавад, намехоҳанд ҳамин рӯзро дидан. ман огоҳ карда истодам ки дӯстонаву бародарона ҳар як шахсе ки дар даруни ҷамъият, дар даруни ду нафару се нафар барои шумо аз ҳолатҳои маҳрамонаи шумову арӯсатон мефаҳмонад, ё ин ки барои шумо ягон чизро илму таълим медиҳад ки ин хел куну он хел кун, шумо ба ҳамон шахс кӯтоҳаку оромона фаҳмонед ки бародари азиз, ман ниёз ба ин гуна маслиҳат надорам. аввалеш ин ки то ёд нагиред, зан нагиред. баъде ки надониста зан гирифтед, дар байни ҳар гурӯҳи марду номард ин суханҳоро гуфтаву шунидаву хандидаву нашинед. азизои дил, барои ман фарқе надорад. метавонад ки дар даруни дӯстонатон номарде бошаду ҳамун ҳолатро ё навор кунад ё забт кунаду боиси масхараву маломати мардум шавед. дигар чӣ гуна фаҳмонам? агар бад расид, бахшиш. агар қабул кардед, саломат бошед. эҳтиёт кунед. ба ҳамон домодҳои бемаъниву пучмазмуне ки ба ҷӯраҳои худашон баъд аз тӯяшон чӣ кор карда буданд, ба чӣ ҳолат дучор омаданд, онҳо чӣ гуфтанду арӯсашон чӣ гуфт, нақл ҳам мекунанд. мегӯям ки ин кори шумо хатои мағз аст. хато накунед. ҳамсари шумо аст, маҳрами шумо аст. ба ҳар касу нокас ҳама ҳолатҳои зиндагиатонро нақл накунед. азизои дил, паноҳтон ба худо, худатонро эҳтиёт кунед. худо кунад ки хушбахт шавед, дар тӯйҳои худ даъват кунед, биёем хизмат кунем. аммо эҳтиёт шавед. шумо дар рӯзи тӯятон ҳамчун ашки болои миҷгон ба зӯр истодагӣ ҳастед. ҳамчун инсони дар болои қил истода ба зӯр истодагӣ ҳастед. обу рӯятон, шаъну шарафатон дар ҳамун шабу рӯзҳои тӯятон хелоҳо нозук аст. эҳтиёт кунед. паноҳтон ба худо.